лазо аст азизон беҳтарин шомаст ва албатта ин лаззаҳоро таърихӣ мекунад студия санҷар медиа ва бейрусфилм тақдими шумо ҳастанд. Ташаккургузор мегӯем барои додавои азизи мо ва инчунин беҳтарин кормандони комплекси висол омодаи хизмати шумо ҳастанд ва каминак бандаи камтарин ҳастанд ва Равшанипов дар хизмати шумо, Орожои Тоёни Искандар дар хизмати арӯсу домод ҳастанд. Ҳамаи меҳмонон бори дигар хуш омадед. Барои шумо ин сурати хушу бо хонавандаро мо орзу